10 август ҳамасола дар саросари кишвар рӯзи варзишгарони Тоҷикистон таҷлил карда мешавад. Ба ин муносибат дар боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Носирҷон Маъсумии ноҳияи Шаҳринав чорабинии идона баргузор гардид. Варзишгарони ноҳия дар гӯшае аз намудҳои гуногуни варзиш, машқу тамринҳоро нишон дода, ҳамзамон дастовардҳои хешро дар риштаҳои мухталифи варзиш ба тамошо гузоштанд. боиси ифтихор аст ки ба шарофати соҳибистиқлолӣ дар ноҳия даҳҳо иншоотҳои гуногуни варзишӣ сохта мавриди истифода қарор дода шуданд. ҳамзамон барои иштирок дар мусобиқоти сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ ҳамасола варзишгарони риштаҳои гуногун бо дастгирии мақомоти маҳаллӣ сафарбар карда мешаванд. маҳз чунин дастгириҳои пайвастаи давлату ҳукумат ба парчамбардорони миллат имкон дод ки дар арсаи байналмилалӣ шарафу номуси халқи тоҷикро пост дошта номи Тоҷикистонро бештар муаррифӣ намуда истоданд. таҷлили рӯзи варзишгарон дар мамлакат низ бозгӯ аз таваҷҷӯҳи бевоситаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба варзиш ва варзишгарон мебошад. зимни баргузории чорабинии тантанавӣ иброз гардид ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба соҳаи варзиш ҳамчун яке аз самтҳои асосии сиёсати иҷтимоии давлат эътибори ҷиддӣ равона намуда, барои рушду пешрафти он ҷалб намудани доираи васеъи сокинон ҷиҳати оммавигардонии варзиш, солимгардонӣ ва тарбия намудан аз лиҳози ҷисман ва рӯҳан солим тадбирҳои муассирро амалӣ менамояд. дар идомаи чорабинии мураббиёну собиқадорони соҳа, ғолибони мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ, варзишгарони риштаҳои гуногун барои саҳмгузорӣ дар таҳким ва рушди тарбияи ҷисмонӣ, инкишофи варзиш, тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим ва тарбияи насли наврасу ҷавон бо сипоснома ва тӯҳфаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шаҳринав қадрдонӣ шуданд. дар интиҳо барномаи консертӣ иборат аз суруду таронаҳои ватандӯстона манзури ҳозирин гардонида шуд.